Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ имрӯза мо дӯстон аст BMW 3 серис аст ки соли барои 1993 сола ки бензин газ дорад. гази евро шуд дорад. Объем мотораш 1.8 литр, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та диска, 4 та балони 80%, аккумулятори нав. Хоб мошин мега 100% мега ягон расход надорад, кадоме ки харидори аниқа, яъне ки садошна бо нархи арзон мефурӯша, мега аккумуляториш пачка, задаги пусдаги умуман надорад. Мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 15000 сомон. Яке дӯстон азиз, боз камтар дига муомила мекунем. Беҳади баъд мега срочна сум дар кора, ба ҳамин хотир мошина арзон мондиян. Мошин радной краска, салон тоза, ҳамаш 100%. Нархаш 15000 сомонӣ, боз камтар муомила дорад. Рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон аст. Имо WhatsApp пайваст дорад, кадом ки харидори конкретна маҳрамат тамос гирем, бештар маълумоташ аз худаш гирем. Мошин мега маслан намехӯра, ягон расход надора, маҳрамат занг занед. мошини фурӯши навбати аст ба адрон ВАЗ 2101 молодёжни аст ки соли барои 1974 сола ки бензини холияи мошин умуман газадаги нест. Объем моторош 1.6 литри простой, коробкаш механика. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 та балонои 90% мега дорад, не ки дискаҳош простой мега соҳиб шуд. Дӯстони азиз, яъне ки дигар диска дорад. Мошин салон тоза, ягон ҷош умуман задаги пусидаги надорад. мошин дасти як одам гаштага бо хай, яъне ки маълумоти бештарша аниқ мекунад, ягон расход надорад. Мошин состояниш беҳтарин аст. дар шаҳри Хучанд қарор дорад. Нархаш 25000 сомон, ки боз муомила ва савдои хуб мекунем. мошине ки берасход. Ба кадоми шумо ки маъқул агар далко боша, маҳрамат рақамҳои Россия шуда аст. Дар рақамҳо WhatsApp пайваст дорад, метавонед ки бештари маълумотша гирен. Боз мегӯяд савдо дар назди капот муомила дорад. маҳрамат срочна. мошини фурӯши навбати аст бародарон Opel Astra F аст ки дар кузуфи Хетчбек соли барои 1994 сола ки бензини холия мега соҳиб шуд. Объем мотораш 1.4 литри простой, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. ду балони пеш мега пачка, ду балони ақиб мега миёнай, 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, мошин саломшам тоза, радной краскай, ягон расходша нагуфтед. мошин мегӯяд арзандай сум дар кора мефурӯша, мега бо нархи арзонтар, яъне ки мошин дар ноҳияи 8 қарор дорад, ки мошин дар ноҳияи RAHSH, дӯстони азиз, яъне ки узри зиёд ноҳияи RAHSH қарор дорад. нархаш 17000 сомонӣ аст. боз камтар дига муомила мекунем, мега срочна сум дар кора. рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия аст. дар рақамҳошон WhatsApp пайваст дорад. метавонед ки дар WhatsApp шон нависед, ё ки хубаш занг занед, бештар маълумоташа гирем, яъне ки мошин мега 100% аст. خب شما اگر هم خالی ماشین فروشی، خانه، زمین، کوارتیر، مغازه، ягон техника داشته باشین برای رکلام کردن، معلومات، صورت و معلومات شروع کنید. ما در ویدیو آینده اعلان ده، فروش ده، رکلام ده میمونیم. ماشین فروشی نوبتی است با ادران ВАЗ 2107 молодежный аст که سال برای 2004 ساله که بنزین گاز کار میکند. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дора, нагуфтианча ҳуҷҷаташ ҳаст. мега 4 та балон мега нав аст, радной краска сафед. мошин мега дар ами хонашона бародарин азиз бо нархи арзон мефурӯша, мега 11700 сомонӣ. бо савдо ҳам дора, мега 2004 солай, ами хел сафед, яъне ки радной краскаш аст. дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор тарафи Хучанд мешавад. дар ҳамон сай мошин бо кадоме ки харидори конкретна арзон мекунем, мега балон нав, ҳуҷҷат ҳам дора, нагуфтан чанқа. ба кадоми шумо ки маъқул аст, маҳрамат тамос гирем, бештар маълумоташа аз соҳиби ВАЗ 2107 гирем. аз шумо хоҳиш ки лайк бепула монед ва навора дар имо WhatsApp-тон поделиса кунед.
Мошини фуруши навбати аст баъдрон ваз 2106 молодёжни аст ки соли барои 2000 сола мега соҳибшон ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 1.6 литр коробкаш механикаи мошин мегад ҳолаташ соза мега нахадуай. Мега ҳуҷҷаташ мега нав кадаги масалан аккумулятори нав дора моторша мега нав кадаги яъне ки дӯстон азиз балонош мегад миёнай. Хадавойша мега соза мега баъд несай нормалняй мошин мега вишия мега нахадуай фақат мегири ҳай мекунӣ. Дар шаҳри Хучанд қарор дорад. Нархаш 13000 сомон яке дӯстони азиз 2000 солай. Боз арзон када метавонем мега биен мошина аз пеш бинен яъне ки бо арзон када мешавад. Марҳамат дӯстоне ки ҳамхали ваз 2106 сароқа аз территорияи шаҳри Хучанд ба мо пешниҳод шуд мо пешкаши шумо кардем. Марҳамат тамос гирем бештар маълумоту пураша аз худашон гирем. Мошини фуруши навбати аст баъдрон Opel караван аст ки соли барои 1995 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё моторш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мега ҳуҷҷат дора мега 11 моҳи дига 4 та балонлош мега нав аст дӯстони азиз. Дигар маълумотои пурра телефон катед радной краска нами хена медорум асфални сия яъне ки сиёҳа яъне ки дар ами шав гирифтагасан аниқтар нагуфтиянд. Мошин дар шаҳри Кулоб қарор дорад. Нархаш 25000 сомон яке дӯстони азиз 95 солай 11 моҳ ҳуҷҷат яъне ки ҳамаш 100% мега дӯстони азиз. марҳамат дигар маълумотша аз соҳибашон гирем кадоме ки харидори конкретнай арзон када мешавад. Фақат вариантҳои сум мега алиш нагуфтиянд дӯстони азиз. марҳамат дигар маълумотша гирем. Мошини фуруши навбати аст баъдрон Opel Astra F дар кузуфи Хетчбек соли барои 1997 сола мега соҳибшон. Бензин газ ҳарз кор мекунад. Абиё мотораш 1.6 литри простой. Коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ҳамхели свети бриз шампанский свети дӯстони азиз ки монитор задни камера магнитофонамаш кор мекунад. Мошин мега 100% камбудиша гуфтагӣ нестад 4 та балонаи 70% дорад. маълумотои пураша аз соҳибашон мегӯянд срочно фақат барои одамони конкретна ки наличи мехаранд. Дар территорияи Душанбе қарор дорад. Нархаш 25000 сомонӣ. камтар дигар муомила дар назди капоти мошин мега срочно беҳуда занг назана мега соҳибшон. шумо агар ҳамхали мошинҳои фурушӣ мошинҳои боркаш хона замин квартира ягон техника ягон гов мол дошта бошем барои фурӯхтан дӯстони азиз марҳамат сурат ва маълумот роя кунед. мо албатта реклама эълон яъне ки фурӯшда мегузорем фақат шумо лайкамоне дареғ надорем. мошини фуруши навбати аст баъдрон ваз 21099 аст ки соли барои 1997 сола мега соҳибшон. Бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 инжектора коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бензин газ ҳардаш кор мега гази таблетка дора мега 8 моҳи дига ҳуҷҷат 4 та балонҳо мега нав аст. мотор коробка хадавои ҳамаш кадагиай. мошин мега ягон расход надора фақат мекири газ метӣ ҳуҷҷат газ хадавои коробка мотор ҳамаш 100% балоншам навай. радной краска мошин мега камбудӣ надора фақат сум дар кора мега срочно мефурӯша мега бо нархи 9500 сомонӣ. нашуд арзон кадан ягон чӣ гуфта нест бардон азиз. марҳамат хайхтон бо бештар маълумотша мегирем. мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. тоқа вариантҳои сум мега соҳибшон. марҳамат тамос гирем пурра маълумотша гирем. мошини фуруши навбати аст баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан соли барои 1997 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё моторш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техника мега мошин мега нахадва 4 та балонаи нормалия мега дарош хай ручна 4 та дискаҳои молодёжни мошин радной краска вишнови олучаги светай. хай дӯстони азиз камбудиша гуфтагӣ неста кадом то ки мошин хар бошад 97 солай бо маъни кадахтон маълумоташа мегирем. мошин 28000 сомон яъне нархаш 97 сол бо савдо ҳам дорад. дар назди капоти мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. марҳамат тамос гирем бештар маълумотша гирем. фақат лайки бепула моне дӯстони азиз яъне ки лайка дареғ надоред чӣ мошине ки дар кора нависед албатта мо ҷудо карда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мошини фуруши навбати аст баъдрон Daewoo Leganze аст ки соли барои 1997 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад.
Объем моторш 8 литр мега соҳибшон коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. Мошин мега ҳуҷҷат дорад нагуфтанд чанд қа балонош средняя родной краска дӯстон яъне ки маълумотош росига бисёри бад камтара каса бухтор хай аниқ када мегирен. Мошин мега вариантҳои алишия дорад. дар ноҳияи фархор айни ҳол мошин қарор дорад. нархаш 9000 сомония. бозам мегад муомила дорам мегад тоқа ёки сум ёки вариантҳои алиши ягон мошини дига бошад болоиш маслиҳат мекунем. Марама дӯстоне ки ҳам хеле мошинҳо суроғ кардам дар ноҳияи фархор қарор дорад. хай мумкин ягон меличовка корам дошта барое ки силиш қимат арзони 97 сол хитон аниқ када мегирем. дӯстон аз шумо бозам агар такро фақат хоҳиш мемонад ки фақат шумо барои мо чикор кунен ҳамин лайка биҷиқину ва навори моро имкона бошад дар имо васатон ҳамин силкаша падиса кунед. хеле кори беҳтарин мешид. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мошини фурӯши навбати сабадрон хундаи эланд раста ки соли бароишаш 2009 сола ки бензини холия мега соҳибшон объем мотораш 1.6 литр коробкаш автоматай. мошин 4 дискаҳои худаш яъне ки аз автоматически 4 балонаи 70% кондиционер электропакет. мошин намиқа маълумотро ба дрон нашод ҳуҷҷат хадавои дигар маълумото нестай хито тамос гирифта мегирен. мошин дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ қарор дорад. нархаш 65000 сомония. савдо ҳам ва муомила мекунем мека дар назди капоти мошин хундаи элантра 2009 сол астай. тоқа вариантҳои сум гуфтага аст. дӯстони азиз марамат дигар маълумот шуда тарафи ҷалолиддини балхи румӣ тарафи калхозобод чапаев мешавад аз қурған хело болотар астай. марамат ба кадоми шумо ки маъқул аст дигар маълумот гирен. шумо агар ҳам хеле мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед хоҳи реклама дар мондан марамат сурат ва маълумот гирен албатта реклама фурӯшда мегузорем. мошини фурӯши навбатия сабадрон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1994 сола ки бензингаз ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби технике қарор дорад. 4 балонаи средни 4 дискаҳои аз худаш дӯстони азиз ки электропакет родной краска сафед. мошин мега ҳолати нахадуда мега хай кадоме ки мамхел Nexia хар бошад нархш арзон аст бо тамос гирифта пурра мегирем. мошин дар шаҳри Бохтар яъне ки шаҳри Курган-Тюбе қарор дорад. нархаш 9500 сомония ки боз камтар дига муомила дорад. ва кадоми шумо дӯстони азизам хеле Nexia маъқул аст марамат тамос гирен пурра ба дили хитон маълумоташа аз соҳибашон гирен. шумо дам агар мошини фурӯшӣ бошад ки хона замин квартира мағоза техника ягон говмолам дошта бошед марамат сурат ва маълумотҳои пурраша роя кунед. мо ранги намехелем мошино албатта реклама фурӯшда мемонем. дӯстони азиз ин буд 12 мошине ки мо равон кардам ва пешкаши шумо кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои бозидид дар паноҳи худо.